салом алейкум. Мардими шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Муҳаммад Иқбол. Ман имрӯз хаб намекунам. Ман тара чанд видеода гуфтамат. Ай бораи ман чизе мегӯӣ, гуфтам мегӣ. Чӣ угражате мекунӣ, кадам мегӣ. Ман парвое надорам. Ту барои мара никто аст, як хоин ва як чумо мемонӣ. Чӣ угражате мекунӣ, кадам мегӣ. Ҳар рӯз занг зесам, угражат кесам. Муҳаммад Иқбол. Неки имрӯз Исоқов Аюб дига хаб кардан наметавонад. Ҳафтаи дига насиб боша, як видео мешава. Як корманде ки тира занг зангиай, группаи Муғул 24 занг зангиай, як корманди бывши милисаи нояи 5 ва як шаҳрванди як бесаводи дига ки ҳарфи сера навишта наметавонад, шохи сетам мега. Ман чанд бор гуфтам, дар видеом бози наменависа комментария. Як далбаю занг зангиай через як нафари дига. Гуфтагиаш ки бугӯш усолдора ҳар гап нага. Асли 21 да Муҳаммад Иқбол дурӯғ гуфтан намешавад. Дурӯғ гуфтан худаш як статья аст. Тӯҳмат кардан. Неки мара дилм ба модарошон месӯзад. Як бесавод ҳастам. Ранги начальники ЭВСи шаҳри Левакан. Чӣ гапое ки ту зеси аввал сизо мегуфтӣ, баъд шевикиде гуфтӣ, айбан 3 моҳ гузашт, баъд амнията қабидӣ. Ҳамаям гапора начальники ЭВСи шаҳри Левакан оз меган Алиш кайгиам. Як сол пешинаша гуфтесам. Неки дурӯғ аст. Ман қади чанд бор спори кайгиам. Ман қоғазе дорам ки подписи як хоҳарак мондагия, як зани тоҷик. Қатъин буд. Пастияне мегуфт. Шаҳрванда. Ӯ зан буд. ҳурматш намекард. оз мебаранад ҳар рӯз 20-25 нафар изнасиловат мекунад. Любой корот мекунад. 3-4 нафара мерасанад. Гапое ки ту зеси ҳамаш ҳам гапое ки ҳар рӯз пастияне гуфтеси, пас зеси внутрини дела ва дига направленияш ҳамаш дурӯғ аст. Ҳам гапои тура начальники ЭВСи шаҳри Левакан пастияне мегуфт. Як рӯз ман мазам гирехт, овардан ман, и хоҳаракам овардан, шаҳрвандан овардан. Бо ан синфи ма буд. Ай ман як сол майда. Мара меовардан, ура меовардан. Ҷои гап нест. Иро ман ҳамаша генерали прокуратура пешниҳод мекунам. Я бегаи зари тана шава, қатимон ужин кард ва спори чидем. Барои ки бо хоҳарака гирон кард. Ман хестам гуфтам, ту чӣ қадр миллата пас зеси? Ту чӣ қадр давлата пас зеси? Гуфтам, твар хиронде санад, оила гирифтеси, ту чӣ давлата пас мезанӣ? Гуфт таран, гуфт маран занг задан, гуфтан ки тура либлич кардан, гапои Муҳаммад Иқбол. Ҳар кор кардан, ман қасамш додам. Мара гуфт ки мара пастияне занг мезанад, ман медонам. Ман иҷада калонам. Гуфт қасам бихӯр ки тура ҳеҷ кор кайгӣ нестам. Гуфтам қасам ба конститутсия, хест шоҳид дорам. Усталаззат гуфт қонуни чор да пеш уголовный кодекс буд. Китобамон муш хадизад. Ман гуфт фалон кайгиам. Қасам ба худо бихӯр. Ту ҷавоб медиҳӣ. Ҳам гапо ҳамаш навиштагиай. Пӯи подписи шоҳида неаст. Ту ҷавоб медиҳӣ ба гапо. Гуфт дафшен рафт маҳкамон кард, то сара даиндаро муҳӣ накард. даже нагуфт ки шумо ҳоҷатхона мерен, намерен. ман давно медонам муай. ман внутрин дела ҷумҳурии Тоҷикистон талаб дорам ки як тафтишот карда шавад. ман роҳӣ мекунам қоғазора. оригиналша через почта роҳӣ мекунам ки экспертиза кунем. бас аст имрӯз. миллата пас задан. ман барои чӣ гуфтесам? барои ки як кас мехеза як направление пас мезана, дига кас фикр мекунад, мегаи Тоҷикистон дига миллат гап мезана, мега ой Тоҷикистон диктатура аст. Чиста демократия аст, дӯстони азиз. ман ба имонам қасам мехӯрам. ҷумҳурии Тоҷикистон чиста демократия аст. ман чӣ корое кардам, чӣ гапое задам, видеом ҳаст ба тамоми сайти интернетӣ. ҳамаш дар дуруни Тоҷикистон аст. зидди начальники пешини шаҳри Левакан, зидди муовини начальники шаҳри Левакан, зидди прокуратура. чӣ ба ман ҳеҷ нагуфт? ман адинош ки пакет буромадам душанбеда, аяхи коро метарсидам. неки давлати ман чиста демократия. Муҳаммад Иқбол. Агар ту
мард бошӣ, ба имон бошӣ. як ҳаёти набарор. дар ин ҳаёт мард мурдан дар кор аст. ранг намуди ту марда, ман медонам ту як анаи. ту ба гапа ҷавоб бите. факт далелш хати. ту 10 секунд видео телефон бите, 10 секунд. ман пеши террористҳо на колени меғалтам. бахшиш мепурсӣ, дига гап намезанам. неки ту дурӯғ мегӯй, Муҳаммад Иқбол. ҳамаи гапои ту дурӯғ аст. зидди ҳукумат. ҳамаш дурӯғ аст. ман як юрист. доказатка ман мебурам гап мезанам. ту доказатка надорӣ доказат. ту пеши худат гап зеси. як проституткаи журналист гуфт ку ту барои 2 лайка 2 подписация киси. барои $2 киси. ҳақиқата гап зад. ҳалол хӯрдан накор аст. ту дар дунё ҷавоб медиҳӣ ба ин гапот. дар дунё ҷавоб надодӣ, ӯ дунёда мебинӣ, бар ҳар як сухана ҷавоб медиҳӣ ту. мефаҳмӣ? худованд намебахша одами дурӯғгӯро. Исоқов Айюб ҳақиқата гап мезана. нагуфтесам. бо мегӯм. гапое ки ту мезанӣ гапора начальники ЭВСи як сол пеш буданш. ҳозир мегӯянд Алишкаге. агар хато накунам. барои ман намехоҳам ки дурӯғ бигӯм. барое ки ман ай мурданам хабардор ҳастам. внутреннее дело ҷумҳурии Тоҷикистон як тафтишот карда шавад. ман роҳӣ мекунам. хвоздорам. ватсапи ман дар ҳама ҷо ҳаст. телеграм. бас аст Муҳаммад Иқбол. ту мард накун. шеве ки ди мара ҳичи ягон гапи бад задагӣ нест. постоянно пеш ман меомадан даст пеши барба. медонистам ки ман бегуноҳам. шаво медурмадан қати ман гап мезанам соатҳои соат. шаво меомадан савол ҷавоб мекардам. оби хунук меовардан мара. акай Давлатшоҳ, Давлат ба кличкаи Арсикола. зинда бошед. ман аз шумо розӣ ҳастам. ман просто намехоҳам ки як твар баромада имрӯз пас задисе. як тваре ки никто аст. мефаҳмӣ? як остаткаи нурӣ аст. ман қасам мехӯрам. бо қасам мехӯрам. ман фақат қасам ба худо. қасам ба конститутсия. қасам ба шири сафеди модари тоҷик. ман дига ба ягон чӣ қасам намехӯрам. ту дурӯғ мегӯй Муҳаммад Иқбол. ту тарсиди просто ай ман. тарсиди ки Исоқов Айюб имрӯз пага медурояд. ту ҳамин гапа қабидеси. ман медурам ту ба қасам метӣ ба занат талоқ мегӯй ку постоянно одамора. трашнондан баъд мегӯй эй братер ман ту чӣ гап мезанӣ. ман медонам ки ту метарси ай ман. ман медонам. ман медонам ки он вақте ки ман гап мезанам номи ман Айюб ту мехестаи ранги проститутка мефтаи дар даҳанат биринам, дар даҳани отат биринам. ҷои гап аст. дар даҳани гилима биринам. гӯҳ ман мехӯрӣ. дод мезадаи хонада. хӯматира анад мегӯ мехӯрӣ менависӣ ки ту чӣ хел мардака зана гуфтеси. кадом мардак гап мезана ки дар даҳанат биринам. ту ай ман метарсӣ Муҳаммад Иқбол. ту тарсиди ай ман. нитоқата тамоми назатиё группаи муғоли 24 бисёр угрожат кисай насиб бошад нами ҳафта ду видео хуб аст барои группаи 24 муғоли 24. Муҳаммад Иқбол мардум дар шом бите занг мезананд назатиё мардаки калонай. мефаҳмӣ? механдам. бимбурена шумо бесаводе. чӣ механдӣ? ой натре издивоация кардам. ту чӣ бо намебури зид гап занӣ? ман як аз футболка ман қабидагӣ бошад ки ман бурмон гап занам. ман вақте ки ай сизо мебурдан эвес ту бо ҳар вақте ки дуромаданда ҳама қати ман салом мекард. ҳама. неки ман норозӣ будам ам эвес. неки мана мебурдам постоянно. барое ки ман бегуноҳ будам. маззаам мегирехт постоянно як ҳафта як бор ду бор мебурдам ман.
که من میگفتم که من نیاری، من همون سیزو خوب است که هم دست پدافیل این شما را نزدیکی را که هم چماری چون نکنه. من پستین دستگیریشون میکردم با پیش توالت میوردم، یه جا میشیدیم خاطرات میخوردیم. من دست 3 روزی که ایویز نمی بودم، من فقط فکرم دامو بچه ها بود که بچه ها وارا چماری چون کیسن. یه روزا odamı buna ki pajizm bu atırmamışlar. Gnagor buna. Ya orada daha borçlan kışlanmışlar. Ay kamerayı mı? Hama çimona epişti haromorat sutka tefal muna buradaki buna. Mamura orom ekala. Mamura gapi şu mezan ki me khandina. Bara ki man yurist hastım. Mamale bu. Marça. İşomte. İşomte. Mardım talab doray. Kametera naviştesam. İşomte Muhammed bu. Hay YouTube bana meşava. Tüm bu ünüm tari yamardaki kalan evbun barayso. Ünüm tari sıp meşay. Odan kamta basav boşa fama ki doğru guftesi. Odami doğru sraza vidne arak meknava sık meşava guşoş sık meşava. Ünüm tari zuro mage odama. Mefahmeşum. Odama zuro mage ki gapazise. Как будто будет махапкно. И гапа фарзани дар эфири тикток дромат гавза. Мара занг мезад. Мегуфт. Мо видео дорем Юнус Пага. Ко видеотон? Трашонагиян. Ҳақиқат қади гап занед. Ту хапка. Фақат дӯстони азиз. И ай моғоло группаи бисёри моғол. И ай назатиё пастияни. Оз бо сусли кушт занг зисай. Пастияни. Tu хапка мега. Tu дига видео нак хапка мега. Tu ки ҳастӣ? Ё 10 миллион шидаган гап назисан ту хапка. Чӣ ба хати мо ягон политикаш гап намезанам. Ба саволтон ҷавоб медам. Як алкаши журналистум 30 сол дурӯғ гуфт. Озиам дурӯғ гуфтесай. Говақт зитон мешава филмҳои ясмуш метин проститутка бо хатитон гап мезанам. Додоҷона гуфтесам. 30 сол дурӯғ гуфт. Як далбаи будам. Нигоҳ шуд ларзида гавзи. Алкашай. 40 сол дига аки шумо имрӯз пагаем пеши қонун дар шумо сархам ҳастен. 40 сол дига агар бизанен ба як муаллими физкультура мебура хатитон гап мезанам. Мефаҳмед? 40 сол дига агар бизанен. Чӣ қадар давлати мо сахте аст. Мо парвои надорем. Просто ман буромагӣ гуфтесам ки ҷавоно одамое ки соли таваллудтон ай 98 усн аст. ҷавоно бихонед. Охир мо азоб кашистем, ай пишти падаромон азоб кашидестем. баъд ай расбат СССР бо мегум пастяни мегум мо тамоми чӣ доштем. хонамон бо мегум оби гарм буд. бародаро то оби гарма буровардагимон будан. ози оби хунук намебура яхе шаҳру ноёда. барое ки ҳама диздикад нури. ҳаст одаме ки фармондагӣ тамоми матороро бикарден Афғонистон барин савдо кунед. ҳаст одам. мефаҳмед? ҳаст. барои ҳамин ҷавоно ай пишти зиндагитон шед. кор кунед. бихонед. дӯстони азиз бихонед. яхе мегӯяд ман диплом дорам корм нагирифтам. диплом дар бар парту бо ай сара бихон. натури бихон. экзамени зачёта ты агар ба калак биспорӣ ба саводат не ки ба пул ту ҷои кор меёвӣ. мефаҳмӣ? тара зорат мекунад. не ки ту вақте ки зачёта пул додӣ, экзамена пул додӣ, ту кира дар кори. диплома мегирӣ, дар ҳама ҷо ҳам хел аст. И Россия, и Европа, и Америка, дар любой ҷо ҳаст. И система кор мекунад. И буд и система. хондан дар кор аст, дӯсти азиз. ман саволаш метавам, ҳастам тари одамои занг мезананд. ман чӣ ба 2 дипломи сирх дорам. саволаш метавам, кадом китоба хонди? он 6 соли ки ту хонди. кадом китоба хонди? намедонам. мефаҳмӣ? ман барои як зачот ман экзамен гап назестам. ман 2-3 китоба мехондам, баъдам онро ба як зур месупоридам. мо рӯзошта 18 соат ман библиотекада мешидам. 18 соат. Lekin imrӯз ман корам мерасад.
имрӯз мара кор месад. бихоне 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 дӯстони азиз, бихоне. чӣ кор мекунӣ? тикток даштаита, чӣ кор мекунӣ? телефон дар дастат, телефон 100,000 ки ҷа холия. бихон дӯсти азиз, бихон. бешухӣ қасам мехӯрам, баъд фоидаша мебинӣ. шумо ёрам оппозитсияшро ҳисоб мекунӣ ё оппозитсия нест? Ман ёра давно тифкаги ҳастам. Генеральная прокуратура гуфтаги ки дар Ҷумҳурии оппозитсия нест. Не только генеральная прокуратура, Жириновский гуфтаги ки дар Тоҷикистон, дар Киргизия, Ӯзбекистон оппозитсия нест, Қозоқистонда ҳаст. чӣ ба як бор намеган ки бихоне? чаро як бор намеган? то ягон бор гуфтагӣ ҳастанд? Не, фақат пул морӯӣ кунед. як видеое ки 1 соата вақта мегирад, 30,000 40,000 талаб доред шумо. намеган ки 30-40,000 як кас ёрдам кунед. намеган ки сарҷамъ шен. намеган ки нацистӣ накунед. намеган ки тоҷика набар кор нафаҳм. просто так ғуломаш накӯ, накушош, поставитиш накӯ. ин гапора гап намезанам, барои ки туфкаге дар ранги намуди шумо. мардуми тоҷик, ҷавоно, ё намехоҳанд пешравии моро, ё фашистанд. Сталин як гап шуда ман ганда бачиш мебинам. гуфт ку ма гуфт фашист уничтожать кардем. Не ки дурӯғ гуфт. аст астакаш мондагиай. ё фашист ҳастанд. ёро падарошон фашист буд ки миллати моро 40-50 сол ақиб кашиданд. Муҳаммад Иқбол, чӣ гуфтанем дар охири гапо? ман иҷозатон медам. марча ишон бите. сип-сиқ наша. хай бугӯ ки соқ фаюмат тарсизам. ман барои $2 кесан ки ҳаромиёма, сағирои ҳаромиёта. барои ки ай чумо гудак намешавад. ту пиписи накар далбаёб. бугӯ ки ман ҳаромиёма, бояд як кусохилеб кор кунам данашонда бимонам. ҳаромиёта. марча ранги соқ фаюм марча. бугӯ ман қайти намебурам. барои ки ту мара дар эфир шармда мекунӣ. ман ба саволати ҷавоб додан наметавонам. барои ки ман далбаёбам. барои ки ман дига ҳеҷ ҳадису намеям. фақат дурӯғ гуфтан ҳадиси меям. ҳамин гапора гап зад. ва ман тура боварат мекунам. хорошо? далбаёб. гап зан. ту мард нестӣ. ман соқ фаюб ҳастам. ман мардум бурмада гап зесам. ҳақиқата гап зан. мефаҳмӣ? ҳақиқата. ҳаётат набурор. ту метарсӣ ки ман эфири ту медурам, шармандат мекунам. гап задан наметавонӣ. ҳамин гапа ту қабидагии пастияни. бале дӯстони азиз, пастияни ҳам гапа қабидагиай. ман будурам, пастияни ҳамин гапа гуд қабидам. ман видео дорам. ишон бите далбаёб. барои ира телеграмма ҳаст ки тамоми чира паҳн кардан мумкин аст. бас аст. агар шумо назратиё одам бошен, ман шуморо одамто ҳисоб намекунам. шумо хоино нангу номус дошта бошен, мард бошен, мард. мегенаш Муҳаммад Иқбол, хай ту гуфтӣ, хай мо одам иҷозат додесай. ки даст кунад ишомте, ай мо бахшиш бипурса дига гап намезанам. яке бига надорум, ман гуфтесам бахшиш бипурсем, ай ман бахшиш напурсем. ай шевикиде шаҳри Левакан, ай внутрин дела. бахшиш бипурсем. камон. бахшиш бипурс аз шевикиде. аз шевикиде бахшиш бипурс. ки ҳо Исоқ Фаюб. ина мо бахшиш пурсем, дига гап наза, ай бораи ҳамин шевикиде. ва дар шумо ба ман шуморо плеват кардан мегирам. ту 10 секунд ишомте, ман бас мекунам ин гапзанира. 10 секунд. ҳайвоно, хоино, назратиёи ҳайвон.
مرد هستی یگم تا شما؟ یگم تا شما مرد هستی نه نومردو. حقیقت گپ زنین، حقیقت. ای چپلوسو، ای حرام خرو، ترسیدین شما ما؟ ما خواب نمیکنم هر مینوتی سکون گپ زنین. من ما قسم خودیسم که قسم به خدا، قسم به کنستیتوسیون جمهوری اسلامی، قسم به شیر سفید مادرم، دم 10 سکون ایشون بده من خواب میکنم. من دیگه گپ نمیزنم. ایشون بده 10 سکون خیلی برو مدی گفتی گپا. شما زنگ میزنین این نمرده با شما زنگ نزنین. این نمر برای مهاجرا. یکی زنگ میزنین میخندین برای شما بیسواده. فقط دلیر نیست. محمد با چی گپ است؟ ایشون بده ویدیو رو. ایشون بده. من اجازهت میدم. پس مردم بفهمه. محمد با